телефони арзон гуфтен овардем. Падаркора бо баргардонем, падаркорани мондем барои шумо. Телефонои арзон ай 6990 рубл омадаги то Poco X6 Pro ва 13 Note 15 Pro Plus iPhone 15 Pro Max на магазини мо ҳастад. Як телефон харидорӣ мекунӣ ва соҳиби якта падарка мешавӣ. Инхе якта телефон харидорӣ кардӣ, якта дига шарикчаи дуруст мегирию, соҳиби падарко мешавӣ. Падаркора видеои пешанда гуфта гузаштем чи аст, чи буда дри падарко. Ҳам смартчиси, наушникҳо, машинкҳо универсални соат ва наушникҳои калон ки дар гӯш мемонад AirPods Pro Max ном дорад. Ҳам хали чизо мондагем W35 ки нархошон 2500 рубл месад. Авайро барои шумо дар падарка мондагем. Як телефона ба нархи арзон ай магазин Риафон харидорӣ мекунену соҳиби якта дига падарка шарик мешен. Вай падаркора чӣ қабул карда метавонем? Адреси мо бошад метро город Москва, метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зеленый. Агар ки одамое ки офлайн биёянд, падаркара хишон қабул мекунанд. Одамое ки через почта ё айторикшон заказ мекунанд ва ё бошад мақсад через видеозвонок кардан WhatsApp хати хишон мақсад мо даст медозему ва ё хали тамошош мекунанд ки ҳам падарка реальни мақсад ба чизи вибри хишон гирифтаси ҳам падаркара. Ва иҷада бошад дош бо барои шумо телефон обзор мекунем. Ҳама телефоне ки ҳастад иҷа телефонои Tecno, Poco, Infinix i13 Pro Plus ва A55 реклама мекунем. Барои обзор карда мегзарем. Пеш аз видео тамошо кардан бошад дар канал обуна мешавем, дар видео якта лайк мемонем ва обзора тамошо мекунем. Ва фарқ надорад ки шумо телефони Tecno Spark Go 2024 мегиред ё ки 13 Pro Plus соҳиби якта падарка мешавед. Телефони Tecno Spark Go 2024 ки ай ҳама телефони хадавои, телефони арзон бисёр рафтесай. Ма дизайнш ахтон бинем ва ин телефон боша экранаш 60 Hz кор карда 5000 мАч батарейка, ҷои зарядякаш бо медонед чи ай Type-C ай. Арзона ҷои зарядак Type-C ҳичи намехарид. Дар дарини комплектатсияш пленка, кабел, чихол, любой чиз дорад. Просто мегири, активатсия мекунӣ, истифода кардан мегирӣ. Ин бошад телефони Infinix Hot CI. Памяти оперативкаи 4+4, оперативкаш 8 метавонӣ карда, 128 гигабайт памят дорад. Чӣ хубӣ дорад? 33 ватта бистра зарядка дорад ки дар муддати 1 соату 20 минут айнол тосада пур мекунад ва гуфтум 128 ва процессор бошад Mediatek Helio G88 ки процессоре ки дорад Tecno Spark 20 дорад ва ранги и бошад ранги сабзош 90 ГГц экранаш кор мекунад. хе дизайн дорад. Вот 5000 мАч батарейка. телефонои Poco мо асосан барои навигатор, барои дастсафка кор кардан ёки барои такси кор кардан тавсия медодем ва бо телефонои Poco телефони арзоншани омадагие ки просто барои истифода бурдан. Телефони Poco S65 ин телефон Mediatek Helio G85 мешавад. Процессораш 50 мегапиксел камера ва дар ин комплектатсияш боша кабел ва блоки оригинали 18 ваттаи 23 зарядка ай худаш дорад. Батарейкаш 5000 мАч ай. Ма дизайни телефон ахтон бинен. Нархои ора сразу мегум нархошон ай где-то 11500 рубл сар мешавад ва сай рӯи памяташ нархошон қимат арзон шуданашонан мумкин аст. Лучи дар Telegram мегзарен ёки дар ин рақами болои экрандаги занг мезанен подробни ҳамаша информатсияша ба шумо тавсия хоҳанд дод. Ин бошад телефони Realme S65. Як ҳози телефони Poco S65 гуфт. Ане бошад Realme S65 ранги корпус ба монанди S24, S23 да монанди пештош ва ранги сиёш, ранги зарчам. Ҳози бисёр да мо харидорӣ кардем ҳамин телефон. Телефонои хадавой ки 45 ватта 20 зарядка дорад, 5000 мАч батарейка, 128 ва 256 гигабайт мешавад. Ҳози ин бошад 128 гигабайт, 50 мегапиксел камера дорад, 5000 мАч батарейка, процессор бошад Mediatek Helio G85 ва 66 дюйма экранаш кор мекунад ва дар дари коробкаш чихоли прозрачный как темно-синий ҳамхали чихол дорад ва ана иҷаш гуфта гузаштем ки 45 ватта 20 зарядка дорад қадди кабелаш. Агар телефонои дар дарини об кор мекардагӣ бихоҳед дар байни моделҳои Redmi, телефонои Redmi Note 13 Pro Plus памяти 8 ба 256 ба памяти 12 ба 512 гига мешавад, яъне ним терабайт. Телефон экранаш лавош гаштагиай, аввалной гаштагиай,
200 мегапиксел камера, экранш 120 герц кор мекунад. Процессор боша Mediatek Dimensity 7200 Ultra мешавад. Дар даруни комплектаташ 120 ватта бистра зарядка дорад ки дар байни 19 минут телефонта айнол то 100% пур мекунад. Сар мехази ҳар вот ҳамешӯи миёд телефон 100% заряд гирифтагиан. Нархҳо ё 856 тагаш аз 29990 рубл сар мешавад то 22990 рубла. Бо подробни дар рақамҳои экранбудагӣ занг бизанен ба шумо ба фикр нархша хато кардам аз 32990 рубл. Чо? Неудобно. Нархошам аз 30000 рубл сар мешавад то 33000 рубл. Да. Дешан. Короче, 856 тага 3000 рублай, памяти оперативка 2512 тага. Ҳозираш иними ба числаи 17 ирӯз 17 сентябр ҳозираш нестем телефон кофтесем нефтесем фақат памяти 856 тага. Ну агар ки дертарак биёем может телефона биёем ана бошад Samsung A55 ира биё хитон пеш хитон хевуиш кинема чихела 856 тага оперативка 8128 тага мешавад телефон. И модель Вьетнам, модель Индонезия, ҳам хали чизо мешавад. Ну ҳамаш неке ягон фарқият надорад. Samsung A55 корпус оҳанӣ дадриёв кор мекунад, ранги 13 профилус гуфта гузашта кодӣ ва симак барои симкарта ҳуӣ карданак ва дар дриҷаш бошад тагига кабели Type-C ба Type-C мешавад барои заряд мондан дигар ҳичи надорад. И бошад 5000 мач батарейка дорад ва 5000 мач батарейка 50 мегапиксел камера дорад. Отпечаток палец бошад дар рӯи экран супер AMOLED экранаш кор мекунад. Фронтални камераш бошад 32 мегапиксел. Ҳамхе телефон запечатниш буд распечатни кардем барои шумо ҷои заряднаш Type-C ва и бошад дар дриёв кор мекунад дар чуқури 1 метр 2 метр дар муддати 1 соат 2 соата кор мекунад. Метавонед ай магазини Риафон харидорӣ кунед. Номеро дар рӯи экрана Акодил Poco X6 Pro чикину ва мо билетам дорем. Гап забра. И телефони ҳастае ки одамое ки галф тути ё ки футбол бозӣ мекунанд игра бозӣ мекунанд вохшон нағз медоданд ки телефон характеристикаш хеле ай. Я тариф ҳам карданам дар кор нестай. Телефони Poco X6 Pro просто так мегзарам 64 мегапиксел камера 5000 мач батарейка ҷои зарядтак Type-C калонкаш стереодинамика ҳамаи боло ҳамаи поён мехонад калонкаш ва ино ҳам памятишон 856 мешаванд ва 12 ба 512 гига мешаванд. рақамҳо дар болои экран как всегда метавонед занг бизанед анайх наво бо хабарше метавонед заказ ҳам кунед. Дар магазини мо есть лишто авиакасса ҳам ҳастай ба кадоме ки билет дар кор мешавад любой сан билет ҳастай хоҳ Тоҷикистон хоҳ Узбекистон ё ки любой странаи дигар просто меои ҳамҷа паспорта мемонӣ билета мегирӣ мерай. Одамое ки адреса медонед одамое ки адреса намедонед рақамҳои ин болои экрандага занг мезанед рақамҳо чиста ай авиакасса ай занг мезанед ва мепурсед ба кадом сан билет ки мехоҳед паспортро WhatsApp равон мекунед яка боша билетона гирифта соҳ саломат ба хонатон рафта мерасем. Айҷада бошад 3-4 дақиқа телефон мондаг аз шумо да обзор карда нагзашем просто вақт дроз нашавта дар видеои навбатӣ шумо да обзор карда мегзарем. Ну дига видеомона тамошо кунед точно ёро обзор кардагем просто я ҳафта пас мо телефонро обзор кардам видеои нав карда. Саломату нобод бошед.